Хонаобод ҳастен. Ба кури бародарони мусалмон муборак шавад. Ислам Махачев ғолибият ба даст овард. Ин ба кадом хотир буд мо мухлисиш мекардем? Ба хотире ки бародар бародари исломӣ буд, номи исломо бардошт ва дар дуюм раунд аллакай ғолибията ба даст овард, ки Чарлз Оливер гуфтагӣ буд, ки ман дар якум раунд Ислам Махачева нокдаун мекунам. Бародаро, ман беҳад хирсанд шидам. Ҳозир инами прямой эфирша тамошо кардем. Машааллоҳ, беҳтарин. Касоне ки тамошо кардагӣ нестанд, бидуроен, тамошо кунен. Касе бародарони тоҷик пешравишон намехоҳад, ҳама каса ба хотири бародари мусалмон будан мегӯем ба пеш, Исламҷон, ки обрӯи моро бардоштӣ. Мо ҳама вақт фахр мекардем. Ягона орзуи ман ҳамин буд, ки бишиносанд, ки машааллоҳ, қудрат тавоно дорад. Алҳамдулиллоҳ, беҳтарин, беҳтарин, бародарҷоно. Ҳозир, бародарҷоно, Матч ТВ да буд. Ай Матч ТВ ҳозир прямой Ютуб да мепартоянд, тамошо мекунем. Дар якум раунд Оливер гуфтагӣ буд, ки ман Махаҷа мезанам. Махаҷ дар дуюм раунд даже нокаут кард. Вақте ки зад, дар чимаш ғалтид, дастша қатӣ гарданаш пок зад, қапида кишт. Беҳадти бад хуб. Ина, бародаро, уже тамошо кардагиянд. Ислам бурид. Ҳама барои ислом, бародаро, ҳама касае лайкира монен. Дигар бародарон бина, машаалло, хирсанд шава. Ҳама дар дилаш як чизе буд, ки гуфт, ки ислам намебарад. Шахсан ман боварӣ надоштам, барое ки боёи кира дидагӣ будам, Чарлз Оливера, беҳадти бад жёсткий бад буд. Аммо дар ин, иншаалло, ки Худованд қудрат дод, Худованд қудраташ дод. Бародарон, нигоҳ кунед, ки чӣ хел задак. Ҳамин гапи зиёдтӣ, гапи калон дар кор нест, мегӯянд. Аввал Чарлз Оливера зурӣ кард, ки ма дар якум раунд мезанамаш. Аз якум раунд уже чиё очко дар кӣ буд? Дар Ислам Махачев буд. Фақат иҷода як Ислома як удари безеб зад, тамоме ки дигар Чарлз Оливер то охира хӯрд, ҳамин нокаут рафт. Ҳамие ки таптап кард, дар китифаш зад. Барои ҳар яки мо беҳтарина, бародаро, ҳамира кард. Мо, машаалло, хирсанд шудем. Представить кунед, 254 нафар. Бародаро, ҳама касае лайкира бичихем, бародарон биян, иншаалло, беҳтарин мешавад. Бародаро, 250 нафар бичихен, алҳамдулилло, беҳтарин мешавад. Хела хела хирсанд шудем, бародаро. 3 соат буд, ай соати 9 гуфта, ина мо дар Федератсияи Россия соат 00 шид, дар Москва соат 00:12. Дар Тоҷикистон медонед чанд шид, бародаро? Ки машаалло, ҳама ощущение ғалтдага, бародарои тоҷики. Баъди Ҳабиб, ки титула мевардорад, хитон медонед, ки дар Ҳабиб чӣ хел буд. 346 нафар, ҳазор раҳмат барои омаданатон. Гаптон надорам. Ҳама каса лайкира бичихем барои пешравии бародари мусалмон. Алҳамдулилло, 335 нафарем, сата лайку шерои нар. Ҳо, алҳамдулилло, ин мо ҷои ҳиҷомада, бародаро, ҳама каса тамошо карда будем. Алҳамдулилло, ҳамиҷода барои чӣ тамошо карда будем? Ки машаалло, мусалмон буд, ба ҳамин хотир фахр кардем зада, бародаро. Иншаалло, ки хай, дигар чӣ то гуфт, касе тамошо кард, ҳозир праш дар Ютуб меброяд, бародарои азиз. Ҳозир, алҳамдулилло, праша дар Ютуб мепартоем, тамошо кунед. Машааллоҳ, чӣ хелай ҳамаш. Барое ки Матч ТВ да ки вақти партофтагӣ буд, бисёр ссылка ҳо барои пулкоркунӣ буд, бародаро. Медаромадӣ, ҳамҷода сесад чанд рубл та мегирифтанд. Барои ҳамин қадар буд. Медурой, зарегистрировать мекунем, барои 2 минут тамошо кардан мегирифт, баъд ҳамун бонусед рафтан мегирифт. Барои ҳамн бисёр одамо мегуфтанд, ки дар телеграма, ссылка и телеграмаи мо бидуроина, дар иш бидуроин, тамошо кунем. Бародаро, ба ҳамин хотир буд. Ҳозир камтаре дигар сабр кунем, иншаалло, як 5 минутак дигар сабр кунем, тозаш дар канали дар Ютуб канал меброяд. Ба ҳазор тамошо мекунем, шерои нар, ягон проблема нест, ба ҳазор тамошо мекунем. Ки бурид? Ислам Махаҷев, бародари мусалмони мо, бурид, бародарҷоно. Якум да Чарлз Оливер гуфт, ки ман мезанамаше, ман дар якум раунд нокдаун мекунам. Не ки муомилаи Чарлз Оливерда ман гап надорам. Вақте ки биромад дар саҳна, якум салом алейк қати Ҳабиб кард, Ислам Махачев кард, ҳамаи тренери Ислом қати кард. Чор тараф ромад, салом дод, баъд бояд сар кард. Ранги Конор хича ишон надод, ки ма и хел, ма о хел, даводаву чи зиёдтӣ накард. Муомилаашда, ба Худо, гап надорам. Қанша бизана, беҳтарин. Исломҷонам муваффақият, ки биред. Ислом бирид дар дуюм раунд. Бале, дар дуюм раунд биред. Аз якум раунд фоида бар ҳисоби кӣ буд? Ислам Махаҷев буд. Беҳтарин. Ҳама бовар кардам, ҷо биромадан да ман нигоҳ кардам, дил покиза Ислома настроение ёш незда. Хай, ҳама як ашин. Ман шахсан як тамошобине, ки дар ҳамҷа иштагӣ будам, дилам ино хеле трап трап кардиса буд, ки ҳами ком бародармон, алҳамдулилло, ҳамира мебура. Хай, ки ба фоидаи шербачаҳои. Мусалмон шид, ҳамеш барои мо кифоя. Машаалло, ман на парвои титулш дорам, на парвои ягон та дигаш. Ягон боя интересовать намекардам. Ҳамин боя ба хотире ки ҳамин бародар буромадагӣ буд, ба ҳамн хотир интересовать кардам. Ҳамин бой, бои Ҳабиб Нурмагадов, баъд пеш аи чанд таи дигар буд, ягон кас интересам намекард. Самандар намедонам, ки Самандарам ҳамин рӯз бой дошт. Ҳози ё бои турнири калонда буданд кохи. Э, машаалло, дуо карда будем. Мега, беҳтарина, бародарҷоно, нигоҳ кунед, ки чӣ хел муваффақият насиби кишид. Ганда хирсандам. Эй, ки муслим нависа, ки мундуқ иқа Аллоҳ меги, сурх дар ислом барои мардҳо ҳаром. Астағфирулло. Муслим, муслим, бародари азиз, бародарҷон, хоки почам, илтимос, хоки бочам. То кая дар ҳамин синаи тоҷик, дар синаи тоҷик корча мезанен? То кая, э бародар? Алҳамдулилло, и либоса, э бародаро, дар ҷон тозанам, хоки потон шамохи. Баъзет фели занакира партохи, аз ислом сухан мекунӣ. Алҳамдулилло, бира панҷ вақт намоз пур бихон, бародарҷон, хоки почам. Ма бачами гапи зиёдӣ чи дар ма дараҷа чӣ гуфтисам? Те дар либос ма, ҳамин либосам ай ман нест. Ҳамин ҷои кора бадараш мекунам, мемонам. Дида натонистем як либос, як ҳами авҳоли, як Раҳима, як бачаи камған, як бачаи оддира дида натонистем. Баъзета талхат мекафа, талхат мекафа баъзеда, ки як бародарат соҳиби як чиз шид, як бародарат соҳиби як ҷои хуб шид. Ба худо, ина як бародар нависа, ки пага рост дорад. Охинаи ғарибача рост мега. Охи нависа, ки дар либоси сирх дар ислом ҳаром. Охи, алҳамдулилло, аввал та ҳамо фарзи суннатча ба ҷо биёр, либосш майли усубеста. Аки хай банда бекам и хел фикр кунем, қадами задагӣ мо гуноҳе, маҷбурем, ай хона набуроем. Ҳар як чиз, алҳамдулилло. Ака, мо ин либоса ба ягон чиз нигоҳ накардем, бародарҷон. Як хела, ба худо, фели кӯдакӣ гап мезанем. Дар хона як оилаи хита, як наздики хита идора карда наметавонем, дар як ҳазига гап зан. Аввал як бор дар оина нигоҳ кун, ҳамин ма кием бугӯ, хита як бор савол те, хита дар хита дизо мекаша. Бародарҷон, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Бародарҷон, Умар Ғафуров, ҳақиқат чия, бародарҷоно? Бародарҷоно, барои як кас настроение 285 нафара вайрон намекунем. 282 нафар, я лайки дигара бизанед. Худованд нигаҳбонтон. Ҳозир навори праша дар Ютуб мепартем, тамошо кунед. Шерои нар, ба ҳама сипоси бисёр. Агар ҳамон ягон камбудӣ гузашта бошад, узри зиёд. Ҳозир ҳамаша мепартем. Худованд азиз, ҳама касае лайкира бихен. Аллоҳ ҳифзтон кунад.